Ассалом, духтарако, созаи назен нигоҳ кунен. Эълон. Ин имҷода чӣ пойафзуле мебинен ку духтаро? Ҳамаш турецкиян. Ҳамаш пойафзулое ки 300-350 сомон будан. Арзониш 280 сомон аямҷода. Лекин акция рафтистай кам мондай. Мисол бисёраш размер мондагӣ нестай ина шлюпкачои фасон. Акция рафтистай 150 сомонӣ кардагиян. Ира нигоҳ кунед, брендои машҳурай, ҳамаш бренди Морай, Лайкияй, Зелаяй, хулас ҳамаи моделҳо ҳастай. Ина марамат Прадои оригиналай. Кадомешам мегирен духтаро? Аксияи беҳтарин 150 сомон духтаро. Беҳад хушрӯан. Ишаишта фасонай. Чӣ хеле ки гуфтам ку духтаро? Ино арзониш 280 сомон буд. Леки ҷада бози чанд намуде ҳастай ки 350 кам набудан. Ана ҳози ҳаваёям ҳамаш и туфличора бинен. Ина модела бинен чӣ хушрӯай. Ҳамино ҳози ҳамаш 150 сомон шудагияй духтарако. Успед кунен, интихоб кунен, дар равакак шумода доставка кунан. Мана ин моделҳоро нигоҳ кунен, охи чӣ хел фасонакан. Ина беҳтарин моделҳо бо нархи дастрас. Тамошо бинони азиз, интихоб кунен. Лайкиёшона бинен. Ин шлюпкаро медонен хутон чанд сумай. Ҳози ҳамаша ина кросовкиёшам, лайкиёра бинен, туфлиёшам, авшорам бинен чӣ хел хушрӯ. Хулас кадомеша ки мегирен, золотисти авшара бинен чӣ хел фасонакай. Кадомеша мегирен, аксияи беҳтарин рафтистай дар анами хоҳарак ҳамаша 150 сомон кардагияй. Ина беҳтарин моделҳо бо нархи дастрас. Чӣ хеле гуфтум аз ҳисобе ки размер мондагӣ нестай духтаро. Мисол кам мондагияй. Аз анамо ҳисоб ҳамаи ҳамира акция кардан. Ина сезони инами шлюпкачаҳои брендови омад. Нигоҳ кунед, туфлича, шлюпкача. Инамино ҳамаш турецкиян, оригиналоян. Метавонед бо нархи дастрас ҳози аз анами хоҳараки мо харидорӣ кунед. Марамат рақамошон ҳаст. Морора диден оригиналора. Рақамошон ҳаст. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Доставкатон дар равакак доставкатон мекунанд. Арусако ина шумода беҳтарин шансае ки брендови пойафзулора бо нархи беҳад арзон харидорӣ кунед. Ина арусако бисёр мегиранд ку шлюпкаям, туфлиям, ҳамин чизе ки мековен инамиҷада меёвем бо нархи дастрас. ҷои як туфлида иҷада мумкин 2-3 гирен. бовар кунед. Беҳад хушрӯай. Мана бо агар наворда хушрӯ надида бошед, бинависен, расмоша мепартоянд, интихоб кунед. Ассалом, духтаро, созаи назен нигоҳ кунен. Як хоҳарака шинос мекунам тона. Ҳамин қадар пастелни билёи фасони туркӣ дора. ҳози акция гузарондастай. нигоҳ кунен. Инами фасонора 350 сомон кардагияй. диден 450-500 сомон буд. ҳози 350 сомон шуд. ин набори полотенца бошад 200 сомон шудагияй духтаро. 350 сомон буд. Ин набороям беҳад хушрӯай. иноям 450 буданд, 300 сомон шудан. нигоҳ кунен чанд та расветка дора духтаро. аксияи беҳтаринай. ина касе дар курай дархост кунед, доставкатон мекунанд. халати бани 450 сом буд, 350 сомон шуд. Покрывала диден 1100 сома 800 сомон шуд. ин намуд 400 сомон шуд. хулоса ҳамаша арзон кардагияй турецкияй. нигоҳ куненда дастархоноям ҳастай. дастархоно ҳама намудша дора духтаро. кадом размере дар корайтона марамат дастархонои фасони туркӣ аз анами хоҳарак метонен дархост кунен. иҷада полотенцаҳошам арзон кардагиян, наборои майда калон. нархош ҳар хелае бо метонед бинависенша мефаҳмонатона. баъд нигоҳ кунед духтаро. инаира бинед чӣ хел хушрӯ. 600 сомон шудай. ва қиматӣ буд. ҳози 600 сомон шудагияй. ин наборои полотенцаҳоям аҷоиб буд. ина бо дастархоно ҳастай. дастархони килёнкагӣ духтаро мепурсанд. ина дастархони килёнкагӣ чанд намудуш ҳастай. бинависен, бо маълумоти бештара аз ами духтарак пайдо кунен. доставка дора. ина касе да доставка дар корай бинависен. анаи покрывало ҳам фасонан. ина 350 сомон инамуду шидай. 250 сомон инамуду шидагияй. борош беҳтарин сифат дора духтарако. ина борои қиматира бо нархи дастрас хоҳед, ҳатман анами духтарак да бинависен, барое ки анами борои қиматира бо аксияи беҳтарин бо нархи дастрас ҳозир фурӯхтестай. арусако шитоб кунен ки тамом нашава.